Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нами омӯзиши ютуби ма. Пеш ай видеоро тамошо кунед, лайк биҷиқин, кадоми подписация нест, подписация кунед. Курси имрӯза 29 марти 2022 147 сомонӣ аст. ҳозир мо роҳӣ кардем 147 сомон нишон метаҳад. шумо метавонед роҳӣ кунед 147 сомон. камтар курс боло растай худо бошигӯ, барое ки одамо ойлик мегиранд, аввал дигар хеле сум мегирифтанд, ҳозир дигар шудестай, ҳозир камтар беҳбудӣ шудестай. курси имрӯза 147 сомонӣ 1000 рубл. шахсоне ки роҳӣ мекунед 147 сомонӣ қабул мекунанд айтоликсон. бо дар канали мо ҳатман обуна шин, подписация кунед, лайк биҷиқин. бо пагаинашам мебарам шумо дар видео ки пага чанд сум мешавад. фаромӯш накунед лайка, фикратона бинависед. боқи худованд ҳаматон нигарбон боша. умедворам ки мехеза 150, 160, 170 мешавад. шумо лайк биҷиқин 170 мешавад иншоаллоҳ.